салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи муҳима хостум ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонам, ҳатман лайк бимонед. аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. агар шумо бихоҳед фаҳмидан ки шуморо аз Россия депортатсия кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, ё ки регистратсияҳои шуморо аннулировать кардиянд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запрет ва проверкаи регистратсия мекунанд. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. дар бораи ба Федератсияи Русия сафар кардан бо тариқи границаи Қазоқистон ё бо тариқи аэропортҳо. худтон айни ҳол медонед ки бениҳоят мушкилиҳои зиёд ба вуҷуд омадааст аз сабаби зиёд шидани рейдҳо ва сахттар шидани рейдҳо дар Федератсияи Русия. ва аллакай бисёриёти худтон аз ин хабар огоҳ ҳастанд ва касое ки огоҳ набошед, хоб ба маълумоти шумо мерасонем. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки аз тарафи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон як эъломияе нашр шид барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар уҷа нашр шуда гуфта шудагӣ ҳаст ки ҳар касе ки агар то зарур набоша аз сафар кардан ба Федератсияи Русия айни ҳол худдорӣ кунед. яъне гуфта шудагӣ ҳаст ки агар кори зарур надошта бошед, ҳозир ба Федератсияи Русия сафар накунед. тамоми нақлиётҳоро дар назар гирифтагианд. мисол мегирем, агар чӣ бо тариқи роҳи заминӣ ва чӣ бо тариқи ҳавопаймо гуфтагианд ки сафар кардан худдорӣ кунед. ба хотире ки худтон дидаистед, дар границаи Қазоқистон шаҳрвандои Осиёи марказиро ба Россия ворид шидан намондаистанд ва сабабаш номаълум аст. ва дар аэропортҳоро ҳамчунин мебошад намондаистанд ворид шаванд, иш ҳам сабабаш номаълум аст. ва хушбахтона як чиза гуфта мешавад ки вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мавзӯъ барои ҳал кардани мушкилии шаҳрвандои Тоҷикистон барои Россия сафар кардан ё барои ба Россия ворид шидан як суҳбат, як нишасте баргузор кард ва оиди ин масъала суҳбат карданд. ва умедвор ҳастем ки ин мушкилиҳо паси сар мешавад ва ҳамаш хуб мешавад. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. ҳасан нависонда. ассалому алайкум. сози хуби акаи Сормон. ман граница гузаштам, документҳо просрочкан. регистратсия карда, патент карда натонистам. метавонам РВП ё вид на жительство спорам. фикр мекунам айни ҳол ҳамин мушкилиҳое ки ҳаст дар ин ҳолат ягон кори ҳалшаванда нест. барои мисол ту просроченӣ гаштагӣ, патент надошти, регистратсия надошти, бо болои ту ҳуҷҷат биспорӣ барои гирифтани паспорт. сафар нависонда. ассалому алайкум. ҳозир аз Тоҷикистон биёям ё наёям, шумо чӣ мегӯед? дар ин бора аллакай официални ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт ки то зарур набошанд шаҳрвандҳо ба Федератсияи Русия сафар накунанд. як кас нависонда аз гапи ту ҳеҷ чиз фаҳмон набуд. аз гапи ман чӣ ки фаҳмон набуд, значит ту фаҳмиши хуб надоштаи. ба хотире ки мо кӯшиш мекунем барномаҳомон бо лаҳҷаи кӯчагӣ, бо лаҳҷаи осонфаҳм бигзарад. ҳастанд баъзе нафарое ки мехоҳанд мо мақсад аз рӯи китобӣ гап занем, лекин барои осон фаҳмидани шумо мо чӣ қадар осон кардагим барномаҳоро. як кас нависондаи салом бародар, одами хизмати пулакӣ мекунад, кай ба хизмати ҳарбӣ даъват мешавад. шумо пеш аз сар шидани призу вақте ки рафтед номнавис кардед, агар шуморо қабул кардан, пула дар суратҳисоби амонатбонк вақте пардохт кардед, чек ки кардед, мисол уҷа шумо дар қайд ҳастед аллакай, баъдан шуморо дар тамос мегирану баъд мерен ба военкомат, аз военкомат сафарбар мешавед ба част, тӯли як моҳ мақсад дар уҷа дарсҳои ҳарбӣ мехонед ва баъд як моҳ аллакай военни билет мегиред. як кас нависонда ассалому алайкум. документ надошта бошӣ қапана депортот мекунанд. документ надошта бошӣ ҳозир бале депортатсия мекунанд, чунки рейдҳои сахт рафтест. як кас нависондаи ака аблава кай тамом мешавад. даъваткунӣ ба хизмат 27 май ба анҷом мерасад. як кас нависондаи ма гражданини Россияем, загранпаспорти Россия надорам, метавонам Россия рафта, илтимос ҷавоб диҳед.
вақте ки шумо загранпаспорти российский надошта бошед, шумо агар ай тоҷикистон ба россия сафар кунед, ҷариматон таъин мекунанд, ҷарима меспоред, баъд ворид мешавед. як кас нависонда кай Европа барои тоҷикистониҳо бевиза мешудааст. акаи Сорбон, ин гапҳо чӣ қадар рост аст? дар ин борае ки бевиза мешавад Европа, ҳозира шуда мо ягон информатсияи аниқ гуфта наметонем, чунки ягон информатсияи аниқ гуфта шидагӣ нест дар ин бора. агар ки ягон маълумоти даставерни дастрас кишид, баъдан бо официални нашр мешавад дар ҳама ҷо. ба ҳамин хотир мо интизор мешавем ва чизе ки ҳақиқат дорад, чизе ки асоснок аст, баъд дар бораш суҳбат мекунем. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.